дар як деҳае Зульфия ном духтаре буд. ӯ аз хурдӣ ба паррандагон дил баста ба онҳо обу дон медод. аз ин рӯ паррандагон Зульфияро дӯст дошта аз ӯ намеҳаросиданд. рӯзе Зульфия ба ҳавлӣ баромада ба паррандагон дон пошид. ва худ дар гӯшае ин манзараи аҷоибро тамошо карда лаззат мебурд. ногоҳ чашмаш ба кабутаре афтод ки оҳиста дон мехӯрд. зульфия кабутарро ба даст гирифта фаҳмид ки вай маҷрӯҳ аст. зульфия кабутарро ба хонаашон бурд ва аз пайи табобати вай шуд. ӯ кабутарро хуб нигоҳубин кард. чанде пас кабутар шифо ёфта парида рафт. бипар кабутар, бипар! зульфия умедвор буд ки кабутар боз ба наздаш баргашта меояд. рӯзи дигар кабутар бо ҷамъи паррандагон ба ҳавлӣ баргаштанд. зульфия дид ки кабутар ба пуррагӣ шифо ёфтаасту бемалол дон мехӯрад. кабутар бошад қаноатмандона сари худро болову поён карда ба зульфия чизе мегуфт. зульфия таҳсину офарини паррандаро пай бурда ин амалашро ба падару модараш хурсандона нақл намуд. падару модараш аз ин рафтори зульфия хеле хурсанд шуданд ва ба ӯ таҳсин гуфтанд. ин парранда минбаъд ба номи кабутари зульфия маъруф гардида азизи аҳли хонадон шуд.